Ассалому алейкум тамошобинони азиз. Созед, нағзед, саломатиёи ҳамаи шумо хубай. Дӯстони азиз, ҳозир ман шумода паплинои индийский нишон медиҳам. Дар наворҳом паплинои итальянка буд, дубайский буд, дигарош буд, вале индийскиш набуд. Ҳозир мебинен индийскиш чӣ хеле шумодам нишон медиҳам, нархошам мефаҳмонам. Инамино 230 сомонан индийский паплин. Хушрӯай аз наздик. И ҳозир мода шидагиай. Як либосаш 230 сомон. Чанд вай дора? Чанд гул дора? Ҳозир ма гулошаш мода нишон метам, баъд ягонташа бо кушодаша нишон метам ки чӣ хелеай. Ина бине. Хушрӯакан ки аз пеш. Мана як либосаш 230 сомон. Намхе сангакои фасонак задагӣ. Инай бо дигар гулош ягонташа мекушаен. Инай гули компьютер будай. Новинка. Занакода хушрӯай. Марҳамат. Бисёр фасонак. Баъд анамин адрас нусхаву атлас нусхаошам хушрӯанд духтаро. Нигоҳ кунед ин нусхаҳои анамун балх атласҳои 1000 чанд сомада монандан. Нусхаҳои гулошон. Нигоҳ кунед. 230 сомон. Мана иша бинед чӣ хеле хушрӯча ҳамаш. Ино як либосаш 3,5 метрай. Бараш чандай? Бараш як 20, як либосаш 3,5 метр туғри кадагиай, аммо мешада киртабуча. Сангоша бинед ҳама ҷош санг задагиай. Ана баъд гирбишин ман нишон метим. Инам амин нархая. Ана гирбишиншам ҳастай духтарако. Инам амин 3,5 метр дуруст кардагиай. Нархаш 230 сомон. Ҳамаи амино бори Дубая. Бори Дубай гуфтам индийскиян. Ҳамаи амино бори индийскиян. Мана иша бинед ин фиолетовиш. Сиёсафедшам нишон тиен. Бештар сиёсафед мегирам барои мактабо. Марҳамат ана ин сиёсафедаш аста. Гирбишини тоза индийскиян. Ино наметобад, тунук нестай. Бечи хол пушида метавонанд духтарако. Ина ози индийскиёра то охира ман нишон тием бо чи гулош ҳастай. Шумо скриншот кунед. Кадомаш дар кор мешава? Скриншот карда мада партоен ма шумода даставкара фаҳмонам. Ана бинед, ана миноям ҳамаш гули новинкаи хушрӯ. Ана ин гули бахмали. Анамун ваёе ки гуфтум тона 1000 чанд сом, атласои 1000 чанд сом, ана мигулай. Бинед чӣ хушрӯ бо сангакоша бинед. Пурра кардагиай. 230 сомон. Барои арӯз касе ки мехарам, барои туқиз бисёртар мепурсам, барои сару пои арӯз. Марҳамат ина миноям монен хушрӯвай дохилишда. Паплинакай, сабукак. Инчунин инҷада индийский паплинои кондитсионер ҳастай. Аз иноя ма шумода нишон метим. Ира бечи хол меша пушида. Интихобуш бисёрай. Ино кондитсионер ном дора. Дидед лави доманашам хеле вай дора. Дидед гул дора. И лав доманияй ҳози ягон тай дигашам ма нишон метим кушодаша. Бинед иҷада бисёрай гулош. ҳозир бедоманшам кушода ма шумода нишон метим. Бинем аз пеш беҳад хушрӯчай. Ино баъд чандан ваюш 3,5 ман ёям. Ино 3 метран бар як 20-шам ба 3 метрай. Ино 3 метра будай. 3 метр будай. Хулас иям ами 230 сомонай. Ягон лавдомани дигашам нишон тиен. Барои лавдоманиёш хушрӯ будай. Ина бинен. Ина ҳозир по лавдомани дигаршам ман нишон метим шумо бинед. Ана ин кабуташ. Бихтарако. Бисёр ҳам хушрӯ мебиёяд кирта. Худаш сабукаки аҷоибакай аз пеш ина ма шумода бо хушрӯ када нишон тием. Мана сабукака. Паплинои кондитсионер. Лёнда монандай духтаро пахтаги тоза. Ягон тай дига бе лавдоманирам ягон ранги хушрӯшам мумкинай кушоем. Ина мешава. Бинема чӣ хеле. Мана духтаро 230 сомон бе лавдоманиш анамхай гулак дора. Ҳар хел ранг ҳастай. Аз ино ҳамаи рангош ҳастай. Дидед? Кадом рангиш дар кор мешава? Аз рӯи ами навор сурат гиред манда партоен. Скриншот када партоен. Ина му чӣ гулай? Ами гулам ябон. Ана гули новинкашам нишон метем. Аз ин ду рангая? Аз ин ду рангай. Духтаро хоҳед аз ана ин гиред. Нархшон ҳамун 230 сомон.
ҳамаш ино ване қафошон бишукай сабука кан духтарако. баъд инчунин иҷада супер келинчак ҳастай материал барои арӯсако 250 сомон. Яктиша мумкина кушоем бинем ҳозима яктиша шумода нишон метим кушода ино бо барошон 160 будай калони хушрӯ бори дубаян марҳамат барои арӯсако нархш нархи нағзай 200 набина чӣ хушрой 250 сомон як либос шай дидед блеск дора ино ниги нестан ино ҳамихе блескан духтарако мана чӣ блеск метия ози бо дигар хелошам аст ма шумода нишон метием ин рангушай духтаракои азизира бинен анамино ҳамаш супер келинчак материалои супер келинчак 250 сомонӣ интихобш бисёрай ҳози аз анаи навинкош яктай дига ма кушода шумода нишон метием ки чӣ хелай шакли кушодагиш мана бинед чӣ хел рангакаш аҷоиботай марҳамат дер накунед духтарако доставка дорем ина аз пеш бо нишон метавонам мана и комбахт нестай ин материалаш медонед ранги встреча комбахт буренай некем ҳамаш блеск дора наметова маҳкамакан ҳамашам хеле блескакай хулас вечерний образ да зурай ина кадомиш дар кор шид аз рӯями сурат гиред хат кашед ма даравон кунем духтарако бо ҳамин навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем хайр то наворҳои оянда саломат бошед.